масаркой чё бешему? мо худамон аз шаҳри Екатеринбург омадем. Тамоми минтақаҳои Тоҷикистонро ба навор гирифта ва ҷойҳои истироҳатӣ. Имсол соли сайёҳ аст ва рушди меҳнати ҳунарҳои мардумӣ. Мехостам ки фаҳмам аз шумо ки имсол чӣ қадар одамҳо нисбати солҳои гузашта зиёд шудааст ё не? Сарҳада бо ҷумҳурии ҳамсояи Ӯзбекистон кушодан ку беҳад равибиё нақш шуд. Мардум ҳама хеш табор хабаргирӣ якдигар барафтод. Проблема камтар. Виза як моҳ гузаштан оқадар мураккаб нест. Ман ронандаи ҳамин роҳам 14 сол буд. ҳозир автомошини ман ба 6 нафар аз вилояти Фарғона, Намангон, Андиҷон ҳар рӯз ҳаст. Аз давлати Ӯзбекистон, аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳар рӯз ҳаст. Меравам мебиём. беҳтарин, яъне сайёҳ дар Тоҷикистон ҳам бениҳоят нисбати солҳои гузашта зиёд шуд. Сайёҳам дина ман бурдам аз Япония будам духтаро. аз худи Токио дина бурдам 2 нафар аз худи Токио будам. мехостам фаҳмам ки нисбати ҳамин ҷо тандурии шерони нар гуфти гапҳо камтар бақувваттарш бигирем. хориҷиҳо чӣ хел вай доранд аз рӯи аз дидори хориҷиҳо? хориҷиҳо уже медонанд ҳамин ҷо аз рӯи харида бахел ҳамин хӯрокҳои мардумӣ дар ҳамин ҷо назгуфтанд. ҳар рейсе ки шумо меравед меоед дар ин ҷо онҳо истироҳат мекунанд? мекунем меистем сурат мегиранд меистанд. ҳозир баъдои 2-3 рӯз ино берун ба ҷо мекунанд меистанд меранд 3-4 соати дам мегиранд меранд. ташаккури зиёд бародари азиз. ман будам Париз аз канали Самбои ТВ Екатеринбург. хеле хурсандам ки имрӯз бо шумо дар ин ҷо вохӯрдам. бародари азиз бародари азиз бале мебинем мо дирӯз парирӯз дар худи Панҷакем будем. дар он ҷо меҳмонхонаи Умариён астад, яке аз меҳмонхонаи беҳтарин ва тозатарин дар худи шаҳри Панҷакем ба ҳисоб меравад ва мехостам нисбати ҳамин ҷо аз шумо каме ҳам боша маълумот гирам. дар худи ҳамин ҳозир дар куҷое ки истодаем? дар худи ҳамин шаҳристонро бале ҳамин роҳи шаҳристон, роҳе ки ба тарафи Ленинобод ва Хуҷанд аст. мехостам каме бошад дар бораи маълумот аз шумо гирам. мана одамо мебиёнд дар ин ҷо меистанд барои чи дигар ҷо не имян дар ҳамин ҷо? яъне клиентҳо шуморо маҷбур мекунанд ки дар ҳамин ҷо шумо клиентҳоро маҷбур мекунед ки дар ин ҷо истед хӯрок хӯред? саломат бош. шумо тандуре ки дар тандур мепазад шумо ба чашми худатон дидаед дар ин ҷо? чӣ хел тандурҳо доранд? саломат бош бародар. мо имрӯз дар омада дидем бениҳоят тандурии беҳтарин дар тандурҳои беҳтарин аст. саломат бошед. раҳмат бародаратон. салом аз Екатеринбург.